12 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Бокуи ҷумҳурии Озарбойҷон дар маросими кушодашавии павилёни об барои иқлим иштирок ва суханронӣ намуданд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд, ки об ва иқлим ҳамбастагии зич доранд ва мудирияту истифодаи оқилонаи об дар раванди ҳалли мушкилоти иқлим нақши калидӣ мебозад. ишора карда шуд, ки дар як муддати начандон зиёд мавзӯи об бахшҳои асосии мундариҷавии конферансҳои марбут ба иқлимро фаро гирифт. ба ақидаи сарвари давлати мо ба ин раванд бешубҳа конферансҳои иқлимӣ дар Глазго, Шармушайх ва Дубай саҳми босазо гузоштанд. гуфта шуд, ки кишвари мо зиёда аз 2 даҳсола аст, ки масъалаҳои обро дар рӯзномаи ҷаҳонии рушд бо марон ва фаъолона пеш мебарад. дар ин зимн Тоҷикистон бо назардошти пайвастагии зичи рӯзномаҳои обу иқлим ба ҷойгоҳи хос пайдо кардани мавзӯи об дар раванди гуфтушунидҳои расмии конферансҳои иқлимӣ пайваста таваҷҷӯҳ зоҳир менамояд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо шарикони худ мавзӯи мазкурро дар чорчӯби панели сатҳи баланд оид ба обу иқлим, конферанси оби Созмони Милал дар соли 2023, раванди оби Душанбе ва дигар платформаҳои муҳими байналмилалӣ пайгирӣ намудааст. зикр карда шуд, ки талошҳои муштараки ҷонибҳои манфиатдор метавонанд барои ҳалли мушкилоти обу иқлим заминаи хуб фароҳам созад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи иштирокдорони чорабиниро ба яке аз ҷанбаҳои муҳими мавзӯи обу иқлим, обшавии босуръати перяхҳо ҷалб намуданд. таъкид гардид, ки ҳифзи перяхҳо ба масъалаи мубрами рӯзномаи ҷаҳонӣ табдил ёфтааст. бо ташаббуси Тоҷикистон, Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид соли 2025-ро ҳамчун соли ҳифзи перяхҳо эълон намуд. тибқи қадномаи дар ин хусус қабул гардида, ҳамчунин фонди эътимодноки байналмилалӣ оид ба ҳифзи перяхҳо таъсис дода шуд ва Тоҷикистон аз аввалинҳо шуда саҳми молиявии худро ба фонди мазкур гузошт, изҳор доштанд роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. ҳамчунин таъкид гардид, ки дар асоси қадномаи мазкури Созмони Милали Муттаҳид, Тоҷикистон моҳи майи соли 2025 дар шаҳри Душанбе конферанси сатҳи баланд оид ба ҳифзи перяхҳоро баргузор менамояд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳадаф аз баргузор кардани ин ҳамоиши сатҳи баландро боло бурдани сатҳи огоҳӣ, мубодилаи маълумот ва ҷалби бештари таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳалли ин мушкилот ва ҳамбастагии масъалаҳои обу иқлим арзёбӣ карданд.